салом дӯстон, расман Реал Мадрид сармураббии худро иваз мекунад, аммо кай ин рӯй медиҳад мо аниқ гуфта наметавонем. Баъд аз ин суханҳое ки Карло Анчелотти ба забоновар президенти даста Флорентино Перес илоҷи дигар нахоҳад дошт ҷуз он ки тренери тарсончакро аз вазифа озод кунад. Сармураббии акнун муваққатии Реал чӣ гуфт ки ин акнун сари ӯро мехӯрад? Каме баъдтар дар борааш гап мезанем. Дӯстон, аз шумо мисли ҳар вақта лайк, комментария ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо ба ҳазур шинед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, баъд аз бозиҳои аврупоӣ дами худро ҳод накардан мегузарем ба рақобатҳои топ-5 чемпионатҳои Аврупо. Дар Англия бозии марказӣ миёни дастаҳои Манчестер Сити ва Тоттенхем мегузарад. Ҳамчунин Реал Мадрид имконият дорад ки баъди мағлубият аз ПСЖ мухлисони худро бо ғалаба бар Алавес шод гардонад. Тамошои ин ва дигар бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дастаи Челси ба гави талабгор шудааст. Ин баъд аз он ки футболбози ҷавон аз тамдид кардани шартнома даст кашид ва пешниҳоди Барселонаро рад кард. Тарбиятгирандаи даста ба шарту шароити нав қаноат накард. Ӯ маблағи бештар мехоҳад. Челси аз ин фурсат истифода бурда барои ҷалби бозингари ҷавон даст ба кор шудааст. Чунин клубҳои қопчаи пул ҳама гуна иштиҳои футболбозонро қонеъ карда метавонанд. Челси омодааст дар баҳои гави 50 миллион евро пардохт кунад. Баъд аз давраи тиллоии Хави Иньеста насли ҷавони Барса нодуруст тарбият гирифта истоданд. Аксарияташон аввал пулро фикр мекунанд. Инак Хави Симонси навбатӣ аз худ дарак дод. Барселона танҳо бо овардани легендаҳои худ дар вазифаҳои гуногун ба ин тамоюли ноҷон нуқта гузорад. Ба ҳар ҳол Хави хеле одами хиратманд аст ва метавонад худаш ба гави таъсир гузорад. Ин футболбоз ба дастаи Барса лозим аст. Дар Челси муваффақ нашудани ӯ эҳтимоли зиёд дорад ва умуман дар ин сину соли ҷавонӣ тарк кардани хонаи падарӣ ба хотири кор кардани маблағи бештар ба муҳоҷират монанд аст. Агар зиндагиро пеш бурдан мумкин бошад, дар ватан будан беҳтар. Инро мо хубтар медонем. Дӯстон, барои Барса аз овардани ҳар гуна Брозович ва Пианич беҳтар аст ба тарбиятгирандагони худаш такя намояд. ҳайати даста аз ҷавонон иборат аст: Ферран, Эрик Гарсия, Нико, Педри, Гави, Фати, Де Йонг, Араухо ва агар дар ҳар як равзанаи трансферӣ ду бозингари нав ҷалб карда шаванд, ҳамааш ба маҷрои худ бармегардад. Лаутаро Мартинес ба Арсенал наздик мешавад. Бозингари аргентинӣ дар Интер истоданӣ нест. Дастаи шаҳри Милан ҳам аз ин ҳамлагар ки дар 15 бозии Лигаи Чемпионҳо гол зада натавонистааст, норозӣ аст. Мартинес як вақт аз пайваст шудан ба дастаи Барселона даст кашид. Он замон бо ӯ дастаҳои зиёд талабгор буданд. Ҳоло Манчестер Юнайтед ва Арсенал таваҷҷӯҳ доштани худро эълон карданд. Лаутаро Мартинес ҳам дастаи Месси шуда метавонист. Акнун бо Роналду метавонад бозӣ кунад. Аммо агар ояндаи дурахшонро фикр кунад, интихоби беҳтар Арсенал аст. Ин даста соҳиби худро пайдо кардааст. Ба Артета кафолати бештар дода мешавад. Манчестер Юнайтед бошад, ба эҳтимоли зиёд ҳам аз сармураббии фиребгари худ халос мешавад, ҳам аз бозингаре ки барояш дардисар аст. Лаутаро Мартинес инро ба назар гирифта, агар интихоби худро кунад, ин ба фоидаи Арсенал хоҳад буд. Дастаи шаҳри Лондон ба ҷои Абамеянг ба ҳамлагари нав ниёз дорад. Футболбози аргентинӣ шояд бо тағйир додани муҳит муваффақ гардад. Ӯ бо Интер чемпиони Италия шуд. Бо ин даста дар Лигаи Чемпионҳо дур рафта намешавад, ҳарчанд ба ин худи ӯ ҳам сабабгор аст. Дар Арсенал иштирок кардан дар ин мусобиқаи бонуфуз ва орзуи ҳар як футболбоз барои Лаутаро Мартинес ҳоло кафолат дода намешавад. Аммо агар дастаи шаҳри Лондон бозиҳои дар захира доштаи худро бо ғалаба анҷом диҳад, ба ҷои худаш зинаи чорум боло мебарояд. Ба Лигаи Чемпионҳо баргаштани ин дастаи номдор на танҳо орзуи мухлисонаш аст. Инро бисёриҳо мехоҳанд ва ғайр аз мухлисони Манчестер Юнайтед ва Тоттенхем. Аз се ин даста барои шумо кадомаш арзанда аст ки соли оянда аз Англия рохати чорумро ба даст оварда дар Лигаи Чемпионҳо иштирок намоянд? Дӯстон, андешаи худро дар комментария нависед. Ин барои мо хеле ҷолиб менамояд. Аз Карло Анчелотти дар бораи Лигаи Чемпионҳо ва имконияти наҷот ёфтани Реал пурсон шуданд. Ӯ гуфт ки
мо имсол ваъдаи чемпионшавиро надодем. Аз натиҷаи бозӣ бо ПСЖ ҳама ноумед шуданд. барои мо хеле дардовар аст. обрӯи даста зери хатар гузошта шуд. ман бо президенти даста суҳбат кардам. проблемаи мо натиҷа аст ки онро ислоҳ кардан мумкин. ман масъулиятро бар дӯш мегирам, аммо ҳеҷ гоҳ нагуфтам, ваъдае ҳам надодам ки реал метавонад дар лигаи чемпионҳо ғалаба кунад. танқидҳои бисёр ҷо доранд, чунки мо чӣ коре кардем ки нодуруст буд, аммо як қисми танқидҳо пуч ҳастанд, гуфт Анчелоти. бар муқобили ПСЖ воқеан ҳам реал аз худ дастаи заиф муаррифӣ кард. дар бозиҳои ла лига мушоҳида мегардад ки мадридиҳо ба мушкилӣ рӯбарӯ гардиданд, аммо ин ҳафтӣ шояд муваққатӣ бошад. реал шикаста бошад ҳам нарехтааст, метавонад ба ҳолати аввалааш баргардад, аммо ин суханҳои Папа Карло бахшида намешавад. Перес шояд аллакай ба Зейниддин Зидан занг задааст. барои ин президенти беҳтарин дар ҷаҳон бояд сармураббӣ ҳатман бигӯяд ки мо лигаи чемпионҳоро бурд мекунем. соли оянда ба реал Мбапперо овардани ҳастанд. оё Зидан як бори дигар тасмим мегирад ба дастаи шоҳона баргардад? маротибаи дуюм ӯ метавонад ба як нафари алоҳида такя намояд. дар вақташ ӯ ба Роналдо бовар карда 3 бор лигаи чемпионҳоро бурд карда буд. акнун Мбаппе метавонад нақшаҳои ӯро амалӣ намояд. инро фикр мекунам ҳар як мухлиси дастаи реал мехоҳад. мо фақат тахмин кардем ки дар оянда чунин шуданаш мумкин. шумо чӣ мегӯед дӯстон? ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.